салом арз мекунем ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман фирдавси хурсандам. рафтем. рақобати Тони Фергюсон ва Ҷастин Геҷи ки мебоист рӯзи 19 апрел баргузор гардад бо сабаби хуруҷи вируси корона ба муддати номуайян ба таъхир гузошта шуд. ҳарчанд Дэна Уайт аз аввал талош мекард ки ин рақобат бо ҳама фишорҳо баргузор гардад, аммо мутаассифона ин рақобат низ лағв гардид. пойгоҳи иттилоотии ESPN ки бевосита бо ташкилоти размии UFC дар робита аст, дирӯз расман хабар дод ки рақобат бо сабаби хуруҷи вируси корона лағв карда шуд. дар аввал бояд Ҳабиб бо Тони Фергюсон рақобат мекард. баъдан ин рақобат бо сабаби дохил шудани Ҳабиб ба Русия лағв шуд ва ба ҷои ӯ Ҷастин Геҷи бояд муҳориба менамуд. Ҳабибро ҷониби Тони ва чанд варзишгарони дигар интиқод мекарданд бо оне ки гӯё аз Тони тарсид ва гурехт. ҳарчанд Ҳабиб дар саҳифаи инстаграми худ менавишт ки шумо аввал макони чорабиниро муайян кунед, баъд ин суханҳоро бигӯед. аммо ташкилоти размии UFC аз қарори худ нагашт ва Ҳабибро бо Геҷи иваз намуданд. билохир марҳилаи рақобатҳои UFC 249 низ лағв карда шуд. акнун бо Тони ки рақобат мекунад номаълум. шояд баъди ором шудани вазъи дунё Ҳабиб боз ивазкунандаи Геҷи гардад, вале ҳамона ҳоло ҳам ин чиз номаълум боқӣ мондааст. Лионел Месси ба Интер мегузарад. инро расонаи иттилоотии TNT Sport навиштааст. ин расона хабар дод ки Месси ба гузариш дар ҳоле розӣ мегардад ки бошгоҳи Интер барои озодии Роналдиньо аз зиндон маблағи 1.6 миллион евро пардохт намояд. ин ғайр аз шартнома ва маоши худи Месси хоҳад буд. Месси ин хабарро дар твиттери худ гузошт ва навишт ки хайрият ки ба ин расонаҳо ҳеҷ кас бовар намекунад. хулас ин хабари фейк ё дурӯғ будааст. Месси ба қавле то мурдан ба ҳеҷ куҷо намеравад. дастаҳои Манчестер Сити ва Барселона ба хулосае омаданд ки муҳофизатгар Жоао Канселоро бо ҳимоятгари Барселона Нелсон Семедо иваз намоянд. гуфтугӯ доир ба ин мавзӯъ ҳоло идома дорад ва ба хулосаи аниқи худ нарасиданд. нимҳимоятгари бошгоҳи Бавария Тиаго Алкантара барои тамдиди шартномаи ҳамкорӣ бо дастаи олмонӣ ба мувофиқа расидааст. тибқи маълумоти сарчашмаҳо муҳлати қарордоди нав то тобистони соли 2023 дар назар аст. ҷузъиёти дигари қарордод расонаӣ нашудааст. ёдовар мешавем ки ин футболбози испанӣ дастпарвари бошгоҳи Барселона буда аз соли 2013 инҷониб дар Бавария ҳунарнамоӣ мекунад. дар мавсими ҷорӣ Алкантара 32 бозӣ анҷом дода, 3 гол зада, 2 партофти головар анҷом додааст. Манчестер Сити бо футболбозони худ барои паст кардани музди маошашон гирди як миз нишастан мехоҳанд. феълан гуфтушунидҳои тарафайн дар ин сам идома дорад ва дар назар аст ки ҳайати кормандону бозигарон пешниҳоди раҳбарияти бошгоҳи худро қабул хоҳанд кард. The Times хабар медиҳад ки шаҳриёр сеюмин дастаи премер-лигаи Англия маҳсуб меёбанд ки бо футболбозони худ дар масъалаи маош сари як мақсад меоянд. футболбозони иқдоми сармураббии худ Хосеп Гвардиоларо ки бо дарки вазъи мушкилии молиявӣ дар натиҷаи коронавирус пешомад аз гирифтани маоши якмоҳаи худ даст кашида намунаи ибрат хонда, онҳо низ розиянд то маблағи камтар бигиранд. дар Барселона таҳаввулот ба вуҷуд омад. 6 тан аз узви шӯрои директорони бошгоҳи Барселона вазифаҳои худро тарк намуданд. ба иттилои сарчашмаҳои хабарӣ, сабаби рафтани шахсони мансабдор аз сохтори тим ин надоштани қобилияти идоракунии сохтор дар замони хуруҷи коронавирус ва интиқоди шадиди капитани даста Лионел Месси дар сомонаҳои иҷтимоӣ гуфта мешавад. шӯрои директоронро Эмили Руссо, Энрике Томбас, Силвио Элиас, Мария Тейшидор, Жозеп Понт ва Жорди Класамилия тар гуфтанд. мо ба чунин хулоса омадем ки натавонистем меъёрҳо ва шаклҳои идоракунии клубро мутобиқ ба меъёрҳои зарурӣ анҷом диҳем ва ояндаи дурахшони дастаро таъмин созем. аз президенти клуб хоҳиш дорем ки ин мактуби моро қабул намуда дар он имзои худро роҷеъ ба истеъфои мо гузорад. омадааст дар мактуби 6 узви шӯрои директорони бошгоҳи Барселона. бошгоҳи Барселона аз харидории футболбози бразилии дастаи Челси Вилиан даст кашид. хабар медиҳад Спортес. бозигари 31 сола бо ҳадафи узви бошгоҳи каталонӣ шудан аз тамдиди қарордод бо дастаи Челси даст кашид. аммо дар ин миён раҳбарияти Барселона бошад аз фикри худ гашт ва ҷалби Вилианро ба ҳайати аввалия муфиду зарурӣ нашуморид. ин ҳам дар ҳоле аст ки Барса давоми чанд мавсими охир ба ҳунари ӯ таваҷҷӯҳ дошт. сабаб ба ҷои расидани синни футболбоз ва мушкилоти молиявӣ маънидод карда мешавад. дар мавсими ҷорӣ Вилиан 28 маротиба ба майдон баромада ба задани 5 гол даст ёфтааст. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.